Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Бародаро, аз давлати Қазоқистон буқаҳои навбатӣ ворид шуд. Буқаҳо пародаи гирифорд, яъне пародаи гӯшти. И пародаро медонистагӣ ё медона тез вазн мегирад бародаро. Вазнашон ай 250 кило сар мешад то 300 килора. Нархошон 16-17 ҳазорӣ боз ҳам муомила дорад. Суроға ноҳияи Рӯдакӣ, собиқ Ленинский район, деҳаи Лаҳур. Касида дар кораи бародаро рақамҳо дар рӯи экран муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед. Муомилаи хушрӯ карда, арзон карда метиҳад бародаро. Касоне ки дар канали мо меҳмон аст, ҳатман ба канал обуна шавед. Наворҳои зур интизор шавед. Иншоалло наворҳои зур ҳоли айпеш аст бародаро. Касида дар кора муроҷиат кунед. Фикротонро дар комментариҳо ҳатман нависед ва лайкорам фаромӯш накунед.